маълумотнома пешниҳод кунад. Паспорти нав бигирам, برام چیکار میکنه؟ التماس جوابش بگین. اگر трудовой договор نکنین در مدت 2 ماهی هر چیزای بزه تماشا نکنین. مقصد سلام تماشابینان برنامه‌های ساربان سفرов. معلوماتی نو پیشکشی شما میگردونیم. در ویدیو لایک گذاشتن فراموش نکنین. نفرهایی که میخواهین دونستن پاتنت شما در بازار دانی روسیه هست یا کی نیست، نمره واتساپ میبرویا نویسین проверкаи پاتنت ها میکنه. زیاده از 20,000 پاتنت مهاجرا را аннулировать کردن. وکیلان از حزب نوی لودی با думаи давлатии русия пешниҳод карданд ки аз ин баъд барои муҳоҷирон ба ватан фиристодани пули беш аз маошон манъ карда шавад. яъне ки ба ватан пул равон кардани муҳоҷирора зиёдша манъ мекунанд. ин пешниҳод ба думаи давлатӣ шуд. ин пешниҳод аллакай таҳия ва бо банки марказии русия равона карда шудааст. муаллифони ин пешниҳод гуфтанд ки набудани назорати қонунӣ дар ин самт шароитро барои қонунигардонии даромадҳои ғайриқонунӣ аз пардохти андоз гурехтан ва баровардани сармояи русия ба хориҷ фароҳам меорад. илова бар ин вакилони ин ҳизб пешниҳод карданд ки муҳоҷирон ҳангоми аз маош бештар равон кардани пул дар мавриди қонунӣ будани он маълумотнома пешниҳод кунанд. яъне ки маош чӣ қадаре ки мегирен аз уда зиёд агар пул равон карданӣ шиден ба ягон ҷо бояд ки шумо маълумоти пурра дода битонед ки ин пул аз куҷо омадагиае. назорат болои пули муҳоҷирон иқдоми нав пешкаш буд. қаблан сергей миронов роҳбари ҳизби яки дигар дар федератсияи русия пешниҳод карда буд ки барои интиқоли пули муҳоҷирон дар ҳаҷми 1% комиссияи давлатӣ ҷорӣ карда шавад. аммо ин пешниҳоди вай қабул нагардид. вале ин пешниҳоди ҳозира қабул мегардад ё ин ки не, айни ҳол таҳти баррасӣ қарор дорад ва бо банки мақсад федератсияи русия аллакай равона карда шуд ва инчунин ба дума пешниҳод карда шуд ки таҳти назорат гирифта шавад ва ин қонун қабул карда шавад. ҳама рӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед ва аз шумо хабарҳои нав аз канали мо метавонед дастрас бикунед. гӯш кунед, комментарияҳоятонро мехонем. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. ай меснависондаи салом акаи сорумон, барои границаи қазоқистон рафта омадан приложение ру ID скачат карда пур кардан дар корданиёра. яъне ки ҳар касе ки аз нав вориди русия мешавад, бале пур карда равон кардан ҳатмӣ мебошад. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи сорумон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ саршидай? не, саршидагӣ нест, аз 1 октябр сар мешавад. анваров нависондае ассалому алайкум ака, ман госузлук кардам, телефонам вайрон шуд, телефони нав гирифтам, логину паролша намедонам ки дар телефон установка кунам. чӣ сабед метенака? зинда бошем. вақте дар госуслук регистратсия карданатон, мисол ҳамун номери расистские ки дар уҷа задагиен, метавонен бо тариқи ҳамун номери телефон бо бигирен восстановитш кунену лични кабинети худона истифода бубарен. як нафари дигар нависондай салом ака, пеш дар Москва кор мекардам, паспортам кӯҳна шидай, паспорти нав бигирам, برام چیکار میکنه؟ التماس جوابشو بگین. پاسپورتون کهنه شده، مثال همین سبب‌هایی که شما پاسپورتون عوض میکنین وقتی رفتن به روسیه، اگر پرسنگی برای چی پاسپورتی نو گرفتگین و شما точно і ясно فهمونده بتونین سبب علیش کردنش یگان پرابلم نمیشه. خانجاєв نویسنده سلام акаи сорумон, التماس ба саволи ма ҷавоб ден. агар граница нарафта дар шаҳри Москва патент ма дар Сахарова продлит кунам, мешавад ё не? пешакӣ раҳмат. трудовой договор дошта бошем, бале мешавад. бе гузаштани граница шумо патенти худтона продлит кардан метавонед. як нафари дигар нависондай салому алайкум акаи сорумон, ман патент дорам, агар трудовой накунам чӣ гап мешавад? саломат бошед. агар трудовой договор накунен дар муддати 2 моҳи патент гирифтан, метавонанд ки патенти шуморо аннулировать кунанд. минусаш ҳамияе. зокиров нависондай ман дар тоҷикистон хизмат кардам, дар Россия ба ҳисоб мегиранд? бале, агар шумо душаҳрвандӣ дошта бошед, дар иҷа хизмат карда бошед, дар уҷа аллакай озод ҳастед. як нафари дигар нависонда салом акаи сорбон,
ами ID услуг чиши, яъне ки рӯ ID ҳатмия барои нафарое ки мигратсиони картаи работа қатъ мераванд. Наврӯз Давлатов нависонда: бародар, савол. Ман бояд Москва бирам. Меган телефонҳоро мекуванд. 10 рӯзи дига мондааст. Телефона сброс кунам. Чӣ кор мекунам? Илтимос ҷавоб диҳед. Сброс кардани телефонтон бо минусаш барои дарди сари хутон аст. ба хотире ки мақсад шумо сброс мекунед, баъд подозритель намеғалтед дар уҷа. ба ҳамин хотир ҳар чизои безед тамошо накунед. мақсад телефона тафтиш мекунад, ягон мушкилӣ намешавад, ягон проблема намешавад. ин сброс кардан минусҳои худша дорад дар аэропорт. зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com